тилло дар шӯхоби дарёи Зарафшон нест. тиллоро танҳо дар он ҷое пайдо кардан мумкин аст ки ҷараёни об ором бошад. ин нуқтаро заршинос Рӯзибой Холов гуфт. вай 38 сол мешавад ки аз соҳили дарёи Зарафшон тилло ба даст меорад. аввалҳо пинҳонӣ кор мекард. тиллои ба даст омадаашро дар бозори ба қавли худаш сиёҳ мефурӯхт. ҳоло бошад давлат барои фаъолияти Рӯзибой Амак иҷозат додааст. дар ҳамин водӣ лихарат ки буд ман будам, дига ҳеч кас кор намекард. баъде ки давлат иҷозат дод, мардум омӯзондам, ташвиқот кардам. баъди қарори 600 биромадам, мардум ташвиқот. нек пештар як ман кор мекардам, гоҳ аз тарафи мақомото иҷозат набуд, иҷозати давлатӣ набуд, ҷои супоридан ҳам набуд, нутқи харид ҳам набуд. ин дастгоҳ зарро аз санглоху ҳар гуна ифлосиҳои дарё тоза мекунад. дастгоҳи мазкур ба Рӯзибой Холов, сокини кӯҳистони Масҷоҳ хизмат мерасонад. онро дар соҳили дарёи Зарафшон насб намуданд, то тилло ба даст биёранд. тиллоҳоро Рӯзибой Амак наздик 40 сол инҷонӣ маҳз бо ҳамин дастгоҳи худсохт аз дарёи Зарафшон, аз байни оби лойқаву чиркин ҷудо мекунад. нек дар баҳору дар тирамоҳ қариб 7-8 моҳ мардум ба ҳузур кор мекунанд, номеёбад. хатарнок? Не, инқадар хатарнок ҳам нест. барои ба даст овардани тилло 16 марҳила корро бояд иҷро кард, мегӯяд қаҳрамони гузориши мо Рӯзибой Амак. тиллоҳои ба даст омадаашро бошад ба ҷои махсуси нуқтаи хариди рақами 28 мегузорад. давоми як моҳ 3 маротиба захираҳояшро ба вазорати молия месупоранд. нархи он баробари қурби тиллои сатҳи ҷаҳонӣ арзиш дорад. тилло ҳамаш тилло асту мақсад баъзеш аз рӯи баяш чӣ гӯям проба аз рӯи проба аст 3 тақсим мешавад. проби мо 87 аст. вақте ки бо об камтар шавад бо сифаташ баландтар мешавад то 91 мебирояд. мақомоти давлатӣ ба қаҳрамони гузориши мо иҷозат додааст ки давоми 1 соат то 5 куби оби лойқаро барои ба даст овардани тилло истифода намоянд. аммо Рӯзибой Холов танҳо 1 куби онро истифода мекунад, чунки қудрати тавоноии техникии ӯ кофӣ нест. мавсими ба даст овардани тилло аз соҳили дарёи Зарафшон 7-8 моҳ давом мекунад. дар фасли зимистон соҳил ях мекунад, об баланд мешавад. бинобар ин кор кардан ғайриимкон аст. кортарин аксариятш ба чашм намебинед. дар дурони ҳамин таркиб иноҳае ки инҳоро мебарем месупорем, дар онҷо пайдош мекунанд. калонтаринаш то 1 грамма ёфтагем, пештар ёфта будем. ҳозир хай насиб бошад бо мебирод калонтарашон. умед дорем ки то 1 килош ёбем. истеҳсоли тиллои зарразери соҳили дарёи Зарафшон кори танҳо Рӯзибой Амак нест. ба ғайр аз вай бо 3000 нафар соҳибкорон истеҳсоли тиллоро ба роҳ монданд. ин гурӯҳ танҳо тиллоро аз лойқа мешиносанд ва дарёфт мекунанд. давлат бошад бозёфти онҳоро коркард мекунад. истеҳсоли тилло ва грамми он аз ҷониби вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуда бо нархи дастрас харидорӣ мегардад. нархи 1 грамми тиллои дарёфт гардида махфӣ мебошад. аз ин моҳ даромад нағз мекунем. расияда допустим 2000 пул кор кунем, ба рӯзишба 10 даном баромада айҷанда рӯзишба бемалол ҷои худ мо, ватани худ мо, патент чине мо, расияда патент мескорам. инҷанда бемалол ана ҳозир допустим бемалол худ хуни худ мо бо папондахон мерем, ана лехезем ду бо бинам корамо мекунем. ба иштиҳа ҳеҷ ҷои қииниш не, нибояд зӯр аст дига ҷо. 8 соат 7 соат бемалол бозикара кор мекунем, беваз мегирем, 2-3-4 грамм мегирем. Рӯзибой Амак мегӯяд, солҳои аввал ба таври пинҳонӣ тиллоро истеҳсол менамуд. аз ин рӯ ҳамеша зери шубҳа ва хатар қарор дошт. ҳангоме ки шахси бегонаро медид, ҳатман тиллои ба даст овардаашро дубора ба дарё мепартофт. аммо имрӯз бо ифтихор мегӯяд ки давлат соли 2019 барои истеҳсоли тилло ба ӯву дӯстонаш иҷозат додааст. акнун кор дар самти истеҳсоли тилло хуруҷ мегирад, зеро 40 километр дарёи Зарафшон аз ҳудуди ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ мегузарад. гузориши Мафнӯшкурова барои барномаи иттилоотии Хабар.